Ватсап бифармо. Алло, салом алейкум. Ва алейкум салом. Таваккалш ба Худо, гап зао, бале. Ҳамин масъалаи чи да, акаҷон, гуфтам, як суҳбат кунем. Ҳами милисои ҳами Тоҷикистонда, ки аксариятшаш ҳамо ҳами гӯшти хук, ҳами чизҳо истифода мебаранд. Баъд, конечно, ки мисол бераҳмона ба ҳами чира халқ да муносибат мекунанд ё ки ягон. Э, милисаи тоҷик а ягон чиз истифода намебарад. Милисаи тоҷик ҳами мусулмоне, фарзанди мусулмоне, фарзанди ҳами ватан, ҳами миллатай. Анамо баъзеҳоша. Ягон баъзе далолат бар кил намекунад. Милисаи тоҷик мусулмонай, милисаи тоҷик мусулмонай. Баъзе, масалан, Фатоҳ Саида, ки задний мост задагия, баъд бигарди бигӯй, ҳамаи таможня, ҳамаи, яъне ки коррупсия задний мост задагия. Ёхи тахмина духтар Раҳмонова я проститутка, баъд бигардем, бигем, ҳамаи кадме президент шид дар дунё то охир, ҳама духтарошон проститутка. Ёхи таригам нест. Ӯ ҳамара як одама диди, ки чанд таша, ӯ чанд таш далолат намекунад, ки Фатоҳ Саид хук мехӯра бе проблема, ҳурмат фи генерал мехӯра. Ман ном ба ном медонам одамои хук мехӯрдагиша, ном ба ном манам навиштагишона. Истифода мебаранд ҳамин чизо, конечно, ба Хай, барои ҳамон дига ӯ проблема нест. Ӯ хук хӯрдан қаври мурдашон қатъи. Саломат бошӣ, бародари. Акаҷон, ба пеш, истеъфо.